дӯстон, имрӯз дар Кохи Суруш моро рӯйдоди асосии варзиши сол баргузор мегардад ва ин ҳам ном дорад беҳтарин варзишгари сол ба фарзияи ширкати Формула 55. Добрый вечер, друзья! Мы уже в Кохи Суруш. И вот-вот состоится наша долгожданная номинация «Лучший спортсмен года». Совсем скоро мы узнаем, кто же удостоился этого титула. албатта ки сазовори ин ҷоиза мегардад аз фарзияи ширкати Формула 55 ин ҳоло сири махфӣ аст, вале баъд аз якчанд соат мо онро маъмул хоҳем кард ва албатта ногуфта намонад ки аз соли 2010 ин ҷониб ширкати Формула 55 ҳамасола он варзишгароне ки кишвари моро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд бо тӯҳфаҳову ҷоизаҳо сарфароз мегардонанд. ба ҳамин хотир моро интизоррабинии хубу бисёр ҳам ҷиддӣ интизор аст ва баъд аз якчанд лаҳза мо интизори варзишгарон мешавем дар ин роҳрави сурх. Ман Фирдавси Каримзод ва ҳамкасбам Робия Тагаева. Оставайтесь с нами, будет интересно. Моро пайгир бошед. Дар роҳрави сурх меҳмони мо шахсе ки дар жанри опера бисёр таронаҳои зебо замзама мекунанд дар зиёд кишварҳои олам тоҷикистони азизи моро муаррифӣ мекунанд. Пешвоз гиред Шорух Юнусов. Саломат бошед. Хушҳолам бо шумо. Кадом таронаро замзама мекунед? Бигзор сюрприз бошад, на? Бисёр хуб. Бояд ба ҷабҳаи варзишӣ меравем. Кадом риштаи варзишро шумо яъне бисёр дӯст медоред ва кадом даста ё ки варзишгарро мухлисӣ мекунед? Ба ғайр аз овозхони опера будан варзишгарам, барои ки мо операхонҳо низ варзишгар ҳастем. Ҳар рӯз тамрин мекунем. Барои ҳамин аз футбол, аз теннис, аз биатлон бисёр шавқ дорам. Биатлон боре ҳам таҷриба кардаед? Бале, бале. Дар кадом кишвар? Швейтсария буд кадом? Швейтсария, Италия. Бисёр ҷолиб. Дар футбол кадом дастаро мухлисӣ мекунед? Барселона. аз они хурдсолӣ. Бисёр зебо 4 гол ба чунин даста задан ва ҳоло ҳам мухлисӣ кардан. Ин дарак аз он медиҳад ки шумо мухлиси ҳақиқӣ ҳастед. Саломат бошед, садоятон хаста набошад ва мо албатта интизори як намоиши зебои шумо мешавем дар саҳна. Ташаккури зиёд. Раҳмат. Муборак бошад. дар назди мо қарор дорад умеди ҷавони варзиши тоҷик Раҷабов Муҳаммадӣ дар риштаи қайқронӣ. Хушомадед ба чорабинии имрӯза. Муҳаммадӣ, чӣ фикр доред дар чорабинии имрӯза ҷоизаи беҳтарин варзишгари сол ва фарзияи ширкати Формула 55 гирифта метавонед? Шояд имконият ҳаст. Вале аввалин варзишгаре ҳастам ки дар аз замони қайқронӣ медали чемпиони ҷаҳонро ба даст овардам. Еще вопрос. Во время гонки вы больше думаете о победе или о финише? В нашем спорте главная тактика. На старт берем, посередине на технике, потом на финише на максимуме до истощения. Все здорово. Желаем вам удачи на сегодняшней номинации. варзиш яъне бисёр мушкил аст ҳунарнамоӣ кардан. Чӣ тавр бо як стресс, бо як фикру андешаҳои зиёд шумо муқовимат мекунед? аз сабабе ки дар мусобиқаҳои дохили Тоҷикистон бисёр баромад кардам, он қадар тарс, яъне стресс дар ман набуд. Что вы можете посоветовать тем, кто сомневается в себе? бисёре аз одамоне ки дар намуди варзиши мо машқ мекунанд, дар мусобиқаҳои аввал, дуюм аз сабабе ки кам тамрин кардан ҷо намегиранд, машқро бас мекунанд. ва ба онҳо тавсия медиҳам ки ин кор аз сари ман гузаштааст. солҳо зиёд машқ кунед ва боварӣ дорам ки муваффақ мешавед. сипос мегӯям дӯстони азиз, дар назди мо қарор доштанд Аҳмади Фатиҳӣ, он шахсе ки дар Аморати Муттаҳидаи Араб соли 2025 рақибони худро хуб мағлуб карданд ва парчами кишварам онро парафшон гардиданд дар чунин чорабинии сатҳи байналмилалӣ. Хуш омадед ва муваффақият дар чорабинии имрӯза хоҳонед. Саломат. Расскажите, часто ли ошибаюсь в произношении вашего имени? Нет, не часто. Не часто, да? Да. А какие у вас впереди планы? Какие вершины хотите постигнуть? Дальше буду выступать. В этом году у меня будет 2 старта. Это чемпионат Азии и чемпионат мира.
Очень здорово. Желаем вам удачи. Будем за вас держать кулачки. Спасибо. муборак бошад. мо бисёр хушҳол ҳастем ки шуморо мебинем. Агар бону ҳам зебо бошаду ҳам боз вазни зиёд бардошта тавонад, дар кӯчаҳое ки торик аст, боз мардонро низ муҳофизат карда метавонад. Все, вызывайте, буду вам помогать. ҳатман ман рақамҳои шуморо боз мегирам, бароям лозим мешавад. Ташаккур зиёд, хуш омадед. Рахмат, спасибо. Скажите, пожалуйста, каким критериям и стандартам должен соответствовать спортсмен, чтобы удостоиться титула лучшего спортсмена года? Ну, критериев на самом деле немного. Основные критерии это у нас результат спортсмена. Основной момент это статус самого чемпионата, где он выступает. То есть вот по этим критериям мы делаем отбор наш. ширкати формула 55 мо бовар дорем ки дар ин масъала саховатпеш аст. Агар ду медали тилло бошад, ҳар дуи онро беҳтарин варзишгар эълон мекунад. Обязательно. Кор саҳлу осон. Хуш омадед. Муваффақият ба шумо хоҳам. Спасибо Саломат большое. бошед. Саломат. дар чунин чорабинии сатҳи байналмилалӣ иштирок кардан ҳар як варзишгар чун як ҳиссиёти ҳаяҷон, волнение ба историёи русӣ мегӯям. бо ҳамон чӣ тавр шумо мубориза мебаред? خوبم برای که من بسیار اشتراک کردم. нақшаҳои шумо дар оянда чӣ гуна аст? نقشه ما در آینده تیاری با مسابقه های بازی های آسیایی تیار شدن. тамом. Ташаккури зиёд мегӯям дӯстони азиз, мудира Абдусаломова дар назди мо буданд. Ба шумо муваффақият хоҳам. Сипос. Дӯстони азиз, дар назди мо қарор доранд варзишгар, мураббӣ Фаридун Нуров ки ҳамагонро ба варзиш даъват мекунанд, ҳатто баъзеҳоро то ҷои танбеҳ ҳам медиҳанд. Фаридун, суоли ягонаи мо ба шумо. ин то ҷои як саҳна аст, ба қавли спектакл бошад? на саҳна аст, на спектакл. даҳқат ҳам хел аст. вақте ки мо ӯро қабул кардем, як шартномаи муайян вай мекунем, дар ҳолати иҷро накарда хеле дастпарварони шумо 40 нафар, 50 нафар, 60 нафар, чӣ тавр шумо ҳамаро назорат мекунед ки дар қаҳвахона асту, ки дар ман намедонам дар хона оши палавро бо нон мехӯраду ба саломатию зарар дорад? ҳозир тамошобинони шабакаҳои дастгирӣ мекунанд. ҷиддӣ ҳама мегӯям. Допустим, с каким из спортсменов вы бы сняли классное юмористичное видео? ҷони сайдалӣ Все, значит, нужно записать такое видео. Будем ждать. хуш омадед мегӯем, сипос мегӯем. Зинда як бош. ифтихор аст бо шумо дар як зинда чорагӣ бош, иштирок. саломат бош. дӯстони азиз, дар назди мо қарор дорад меҳмоне ки ҳатто натиҷаву дастоварди ӯ тару тоза аст, свеж аст ба қавли русӣ, чемпиони осиё дар риштаи қайқронӣ дар соли 2026. пешвоз гиред ситораи телевизион, ро зиёд дар интервюҳо мебинем. Шаҳриёр Даминов, хуш омадед. ва мо як суол доштем ба шумо. Шаҳриёр, дар чунин сатҳи чорабиниҳо баъд аз оне ки яъне шумо ғолиб меоед, мотиватсия, ангеза барои дигар чорабиниҳо чӣ тавр пайдо мекунед? раҳмат ки маро ба ин чорабинӣ даъват кардед ва мотиватсияи мо ин мебошад ки чемпиони осиё шудем. Мотиватсияи мо боз баландтар оне ки дар чемпионати ҷаҳон ва олимпиада мақоми аввалро гирем, дар он ҷо сазовори ҷои медал шавем ва то ба марра нарасем, мотиватсияи мо кам намешавад. саломат бошед. мо бисёр хушҳол ҳастем ки шумо ҳамеша чунин як ангеза доред ва гуфтан мумкин аст ки шумо барои олимпиадаи оянда омодагӣ дида истодаед. бале бале. саломат бошед. мо интизор мешавем ки дар ин риштаи варзиш низ дар олимпиада, дар бозиҳои олимпӣ аз Тоҷикистон низ медали тилло дошта бошед. Умедворам. муборак бошад. хуш омадед бори дигар. ҳоло бошад дар назди мо варзишгар аз риштаи варзиши оҳанин пауэрлифтинг пешвоз гиред Давлатманд Одинаев. хуш омадед ба чорабинии имрӯза. воқеан ҳам хуб омодагӣ дидед. шумо чӣ фикр доред? имрӯз имконият барои беҳтарин варзишгари сол ба фарзияи формула 55 гирифтанро доред ё ин ки не? باوری داریم برای که سال 2025 ما در چمپیونات جهان رکورد جهانی رو یعنی که در وزن 110 کیلوگرم ایواز نمودیم. تمام ورزش‌ها رو فرمول 55 دستگیری میکنند و باوری داریم که در اینجا ما یکی از نامزدها هستیم. салом бошад. 110 килограмм, яъне ман робия ва ин қолиноҳоро ба осонӣ бардошта метавонам. 110 کیلوگرم این وزن ورزشگر خودم 300 کیلو
вес вардоштам. 300 килограмм бошад боз наварбардорҳоро низ баҳкам бардошта метавонед. Если бы у вас был выбор поднять штангу в тонну или поднять настроение всей страны, что бы вы выбрали? Я выберу это, второе выбираю. Не, ба фикрам 300 килограмм аллакай ба тонна наздик аст. бале. Аз намуди мо яъне ки се намуд вазн вардошта мешавад. Дар се намуд мо 750 килограмм вардошт. Яъне ки приседани ва жим лёжа ва станен тяга. ин ҷоизаи ширкати формула 55 ин як ангезаи иловагӣ аст ва ғалабаи муҳимтаринро аллакай дар ҳаёти худ шумо ба даст оваред. Муборак бошад ва албатта ин маънои онро дорад ки боз ғалабаҳои навро мо шумо миннатдор. сипос мекунем. Саломат бошед. Саломат бошед. Расскажите, из каких этапов состоит процесс определения победителя? Самое яркое выступление, наверное, мы так это скажем, которое запоминается всем нам. Соответственно, мы и выбираем этого спортсмена. А вы смотрите больше на какие-то общие данные или на наблюдение компании? Общие данные, конечно же, играют свою роль. Вот. И, конечно же, немаловажно это результат. Результат, который достигает спортсмен. ва шумо муваффақият рақамҳои бузургтар ва чемпионҳои зиёдтарро мо интизор ҳастем. Сипос мекунем. Хорошего вечера. Робия, вы не поверите, рядом с нами суперзвезда. Шумо боре ҳам дар Париж будаед? Ни разу. Варзишгари мо шуд аз Париж баргаштан, дар чорабини IGF ширкат кардан. Беҳтарин варзишгар ба фарзияи IGF, варзишгари рушд карда дар махсусан риштаи дзюдо. Қаҳрамони ҷаҳон миёни ҷавонон Муҳиддин Асадуллоев пешвоз мегирем. Воқеан ҳам ифтихор аст дар як чорабини бо шумо иштирок кардам. Сипос мегӯем. Ташаккури зиёд. Мо чун як суол доштем ба шумо. Дар чунин сатҳ баромад кардан мушкил аст ё ин ки барои шумо аллакай чандин сол ки ба варзиш машғул мешавед шумо тобовар шудед? мо аз кӯдакӣ машқ тамрин кардагим, тамрин заҳмат мекашем, дар сборҳо иштирок мекунем. Хай вақтҳое мешавад ки мушкилӣ аст, вақтҳое мешавад ки осон. Когда ваше сердце бьется сильнее? Перед финалом или во время объявления победителя? Финала бо дигар хеле настройка мекунӣ, ҳар хеле чизо. Ӯ рӯи татами бо дигар хеле мешавад. Чизо нақшаҳо, корҳо. Ва соли охирини мо беҳтарин варзишгари сол ба фарзияи ширкати формула 55 кӣ мешавад? мо ба ҳамин хотир аз Муҳиддин Асадуллоев пурсида истодаем ки ози маълум мешавад кӣ мешавад. Саломат бошед. Хуш омадед ва аз чорабини имрӯза саломат бошед. Сипос мекунем. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые гости, спортсмены, тренеры, представители федерации и любители спорта. Мы рады приветствовать каждого из вас здесь, в Кохи-Суруш, на торжественной церемонии награждения «Лучший спортсмен года 2025» по версии «Формула 55». имрӯз мо онҳоеро ки бо меҳнати ҳалол, интизом ва хислату рафтори худ нуфузи варзиши моро баланд бардоштанд ва намунаи ибратанд қадрдонӣ хоҳем кард. барои ин аз ширкати формула 55 ҷиҳати дастгириҳои арзишмандашон ба варзишгарони ҷумҳурӣ изҳори сипос намуда ҳузури ҳар яки меҳмонони азизро барои иштирок дар маросими ҷоизасупории варзишгари сол 2025 аз рӯи фарзияи формула 55 хайрамақдам мегӯем. Организатор церемонии – компания «Формула 55». На протяжении многих лет активно поддерживает спорт и развивает социально значимые проекты в Таджикистане. дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, хонумҳо ва ҷанобон, дар пеши мову шуморо супоридани ҷоизаҳо, баромад ва намоишҳои махсуси видеоӣ ва махсусан муайян намудани беҳтарин варзишгари соли 2025 аз рӯи фарзияи формула 55 интизор аст. инак аз соли 2010 инҷониб формула 55 барои муайян кардани
беҳтаринҳои сол корро амалӣ карда истодааст ва ин маросим айни ҳол ба ҳукми анъана даромадааст. Ҳадафи асосияш бошад дастгирии варзишгарон, қадрдонии меҳнату заҳмати онҳо, ки ҳамеша илҳомбахш аст. Мы начинаем официальную часть нашей церемонии. дар ибтидо дӯстони азиз дар маросими ҷоизасупорӣ барои табрики варзишгарон ва парчамбардорони ҷумҳурии Тоҷикистон сухан ба муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Шокирзода Муҳаммадтолиб дода мешавад. Марҳамат. ташаккури зиёд. Салому алейкум устодони арҷуманд, мураббиён, масъулини соҳа ва варзишгарону парчамбардорони бисёр ҳам гиромиқадр. бо пайравӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешрои миллат ва давлат ва ҳукумати кишвар имрӯз ширкатҳо ва шахсони саховатпешае ҳастанд, ки тасмим мегиранд дар қатори дастгирии давлат ва ҳукумати кишвар варзишгарон, масъулини соҳаро бо тӯҳфаҳо ва мукофотпулиҳои бисёр ҳам ҳангуфт қадршиносӣ намояд. Ва ман низ бори дигар изҳори ташаккур ва сипоси бепоёни худ роҳбарияти кумита, хоса раиси кумита муҳтарам Гулаҳмадзода Зулфихор Аҳмадро ба шумо барои дастгирӣ, ҳамкории зич ва ҳавасмандгардонии 10 нафар варзишгаре, ки Формула 55 аз нигоҳ ва диди Формулаи 55 интихоб шудааст. воқеан ҳам варзишгарони хеле арзанда ҳастанд, боиси таҳсин, офарин ҳастанд. дастовардҳое ба даст овардем дар соли 2025, ки дар таърихи соҳибистиқлолии кишвар бори нахуст буданд. онҳо низ дар ин қатор ҳастанд ва умедвор ҳастам, ки ҳамкориҳои мо, ҳамкориҳои дуҷонибаи кумитаи кор бо ҷавонон ба варзиш бо Формула 55 ва дигар шарикони рушд, соҳибкорон, шахсони саховатпеша боз ҳам густариш дода мешавад, боз ҳам тақвият дода мешавад ва мо дар ин радиф боварӣ комил дорем, ки дастовардҳо, пирӯзиҳои варзишгарони мо дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам зиёдтар мегардад ва дар ҷаҳон кишвари мо боз ҳам нуфузи эътибори худро устувортар мегардонад. саломату сарбаланд, бори дигар мубораку фархонда бошад. ташаккури зиёд, саломат бошед ва инак барои ҳамкориҳои судманд ва саҳми арзанда гузоштан дар рушди соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба 35-солаги истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сипоснома сарфароз гардонда мешавад ба директори генералии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Формула 55 Подчоев Баҳром Рустамович, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфихор Гулаҳмадзода. Ключевое приветствие от организаторов церемонии. Просим генерального директора компании «Формула 55» Почаева Бахрома Рустамовича. салому алейкум муҳтарам меҳмонон, варзишгарони гиромӣ, мураббиён ва дӯстдорони варзиш. пеш аз ҳама мехоҳам изҳори сипоси самимии худро ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сиёсати хиратмандонааш дар самти рушди варзиш ва тарбияи насли солим баён намоям. махсусан миннатдории худро ба пешрои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам, ки бо дастгириҳои пайвастаашон барои ҷавонон шароити мусоид фароҳам овардаанд. маҳз ҳамин ғамхориҳо ба мо рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. имрӯз варзиш дар Тоҷикистон на танҳо рақобат, балки рамзи ваҳдат, интизом ва ифтихори миллӣ гардидааст. ширкати мо аз рӯзҳои нахустини таъсисёбӣ пайваста барои рушду пешрафти варзиш ва дастгирии варзишгарони кишвар саҳми худро мегузорад. барои мо дастгирии варзиш як рисолати иҷтимоӣ муҳим ба ҳисоб меравад. бо ифтихор мехоҳам таъкид намоям, ки ширкат як қатор барномаҳоро барои дастгирии варзиш
амалӣ менамояд. яке аз онҳо орзуи нек барои таъмиру навсозии иншооти варзишӣ ва таъмини он бо таҷҳизоти муосир амалӣ карда мешавад. лоиҳаи Тоҷикистон ба пеш барои ҳавасмандсозии варзишгароне ки кишвари азизи моро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ мекунанд пешбинӣ шудааст ва ҳар моҳ 2 нафар бо ҷоизаи махсус қадрдонӣ мегарданд. ҳамзамон ширкат пайваста мусобиқаҳое барои дарёфти ҷоми Формула 55-ро аз рӯи футболи хурд, волейбол, тенниси рӯи миз ва инчунин бозиҳои электронӣ ташкил мекунад. ҳамаи ин чорабиниҳо ба хотири рушди варзиш ва дастгирии пайвастаи варзишгарон равона шудаанд. ҳадафи мо як аст: ҳавасманд намудани ҷавонон ва дастгири онҳо дар роҳи интихоб кардаашон. имрӯз мо беҳтаринро қадрдонӣ мекунем. нафароне ки ба заҳмат, ирода ва меҳнати худ Тоҷикистонро дар соли 2025 дар сатҳи байналмилалӣ арзананда муаррифӣ намуданд. ҳамчунин бояд зикр намуд, ки ширкати мо ин чорабиниро аз соли 2010 роҳансозӣ карда, дар оянда низ ин анъанаро идома хоҳад дод. ташаккури зиёд барои суханронӣ ба директори генералии ширкати Формула 55. Воқеан ҳам умед дорем ки дар солҳои баъдия ҳам саҳми ширкати Формула 55 барои рушди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам зиёдтар мешавад. Сегодня на этой сцене выпускник легендарной Миланской консерватории имени Джузеппе Верди, чье мастерство было отточено в самом сердце Италии. Победитель престижнейших международных конкурсов, обладатель голоса, который покорил Европу и объединил континенты. Встречайте на этой сцене Шорух Юнусов. Tojikistoni azizam, marhami jonam tuyi, ham vujudam, ham sujudam, sham-i tabanam tuyi. Tojikiston fakhram az nomini yagani سرخطی دنیا و نقشی نسل انسانم تویی تاجیکستان در دلم پروردم اری دوستی خانه ای دید مهری مهمان لطف و احسانم تویی تاجیکستان قبله من سوی دارم سجدم یک بود قبل و قسم هم عهد و پیمانم تویی عهد و پیمانم تویی شامی تابانم تویی ташаккури зиёд. дӯстони азиз, Шоҳрух Юнусов бо овози зинда барои шумо сароӣ. تشکر زیاد نامبردارانی وطن پرچمبردارانی وطن با شما تاجیکستان به پیش.
саломат бошед, муваффақият ва шумо ва ҳозирини гиромӣ, дӯстони арҷманд. Варзиш на танҳо ба даст овардани медал аст, балки заҳмат ва меҳнати шабонарӯзӣ ҳар як варзишгар, ҳар як мураббӣ мебошад. Мы переходим к самой приятной части, к награждению. дӯстони азиз, барои супоридани чанд ҷоиза ба номзадҳо ва беҳтарин варзишгари соли 2025 ба саҳна муовини директори генералии ширкати Формула 55 Парвиз Ибрагимов даъват карда мешавад. Номинация «Молодые и перспективные спортсмены» – это те, кто уже сегодня показывают результаты мирового уровня. И мы приглашаем первого номинанта Мухаммади Раджабова. Бо кафкубиҳои шумо Муҳаммади Раҷабов ба саҳна даъват карда мешавад. бори аввал дар таърихи соҳиби истиқлоли Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон миёни наврасон дар шаҳри Диёреи Венгрия варзишгари тоҷик Муҳаммад Раҷабов дар намуди қайиқронӣ дар байрақта ва каноe дар марафони масофавӣ медали биринҷӣ гирифт. Раҷабов ҳамчунин тобистони соли гузашта дар чемпионати Осиё дар шаҳри Паттайяи Таиланд ҳам муваффақ шуда медали тилло ба даст оварда буд. И мы приглашаем второго номинанта Ахмади Фатхиддин, чемпион мира и рекордсмен азиатских игр. муборак бошад. Аҳмади Фатҳиддин ҳамагӣ 18 сол дошта. Ӯ дар бозиҳои параолимпии ҷавонони Осиё дар шаҳри Дубай дар соли 2025 бо гузоштани рекорди нави ҷаҳонӣ соҳиби медали тилло шуд. Аҳмади Фатҳиддин 135 килограммро болои сар бардошт. Муборак бошад. Следующая номинация – тренер года. За каждой победой стоит наставник. Награждается Муртазо Носиров. бородари ин мураббии ҷудои Тоҷикистон варзишгарони тоҷик натиҷаҳои баланд нишон дода истоданд. Аз ҷумла дастпарвари ӯ Мадина Қурбонзода дар соли 2025 дар бозиҳои ҳамбастагии исломӣ медали нуқра ба даст овард ва дар таърихи даврони соҳиби истиқлоли Тоҷикистон аввалин боние шуд, ки дар Гранд-слам соҳиби медали тилло гардид. Муборак бошад. А теперь, прежде чем продолжить нашу церемонию, мы хотим немного отвлечь вас прекрасными танцами. бо кафкубиҳои пурмавҷи шумо истиқбол мегирем ансамбли Падида. Встречайте бурными аплодисментами.
мы продолжаем нашу церемонию. Для следующего награждения приглашаем на сцену заместителя генерального директора «Формулы-55» Сафарова Руслана. инак номзад барои беҳтарин вардишгари соли 2025 қадрдонӣ карда мешавад. ба саҳна даъват карда мешавад Нуриддин Ҷабборов, дарвозабони дастаи футзали Соро компания. ёдовар мешавем ки бо шарофати ҳунарнамои Нуриддин Ҷабборов дастаи футзали Соро компания дар Суперлигаи футзали Тоҷикистон дар бозиҳои ниҳоии пирӯзӣ ба даст оварда чемпиони Тоҷикистон шуд. ҳамчунин Нуриддин Ҷабборов узви дастаи якачини футзали Тоҷикистон мебошад. Приглашаем следующего номинанта. Ясмин Анимр, бодибилдинг, многократная чемпионка мира и Азии, одна из самых ярких представительниц Таджикистана в этом виде спорта. ташаккури зиёд. дӯстони азиз, инак барои гирифтани ҷоизаи навбатӣ ба саҳна даъват карда мешавад муштзани маъруфи Тоҷикистон, истеъдоди нотакрори бокси тоҷик Баҳодур Усмонов. дӯстони азиз, Баҳодур дар моҳи майи соли 2025 камарбанди WBA голдро ба даст пирӯзӣ бар вардишгари Филиппин ба даст оварда буд. Баҳодур Усмонов, муштзани тоҷик, як қадами дигар ба сӯи қуллаҳои ҷаҳон гузошт. ӯ дар Дубай бар Макси Хьюзи бритониёӣ пирӯзӣ ба даст овард ва номзади расмии унвони WBA дар вазни сабук шуд. муборак бошад Баҳодур. ва хотиррасон мекунем ки барои тарбияи Баҳодур Усмонов саҳми мураббии шоистаи Тоҷикистон Мирзо Шамсиев хеле ва хеле калон аст. як ҳафтумӣ ба хотири ин мураббии муваффақи бокси Тоҷикистон. Поздравляем вас, а мы продолжаем нашу программу. дӯстони азиз, ҳозирини гиромӣ, мегузарем ба қисмати дигари маросими ҷоизаспорӣ ба номзадон ба беҳтарин варзишгари соли 2025. ҳоло барои супоридани ҷоизаҳо ба саҳна даъват карда мешавад муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Толиб Шокирзода ва котиби генералии кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон Маҳмадшо Абдуллозода. И мы приглашаем следующего номинанта Давлатманда Одинаева. истиқбол мегирем Давлатманд Одинаев.
муборак бошад. Дӯстони азиз, Давлатманд Одинаев дар вазни 110 кг дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Москав дар навъи сеҳарба дар умум бо бардоштани 735 кг чемпиони ҷаҳон шуд. ҳамчунин дар бардоштани вазни 292,5 кг дар вазни вазнин рекорд гузошт. Як ҳафтуби. Муборак бошад. Мы приглашаем Хусравхона Рахимова на сцену. Истиқбол мегирем. Хусравхон Рахимов. Дӯстони азиз, Хусравхон Рахимов дар чемпионати ҷаҳон оид ба бокс дар вазни 57 кг соҳиби медали нухра шуд. ӯ дар финал бар намояндаи Қазоқистон Оразбек Асилқулов бо қарори якдилонаи доварон 5-0 дастболо гардида буд. ӯ яке аз муштзанҳои ояндадори Тоҷикистон аст, ки дар чемпионати ҷаҳон ба ин натиҷа мушарраф шудааст. Следующий наш номинант – это Оби Джебов, призер чемпионата мира и турниров Grand Slam по дзюдо. Дӯстони азиз, бинобар сабаби он ки Оби Джебов дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор надорад, намояндаи ӯ корманди Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Комрон Маҳмадбеков ҷоизаро мегирад. Оби Джебов дар Ҷиндао Гран-при соҳиби медали нухра шуда буд дар соли 2025 ва ӯ аввалин ҷудошӣ шуд, ки дар 6 соли охир бар қаҳрамони бозиҳои олимпӣ Ҳифуми Абе дастболо гардида буд. А сейчас, дорогие друзья, особенный момент. История этой премии наполнена яркими именами и достижениями. Предлагаем вспомнить лучших спортсменов прошлых лет. Таваҷҷӯҳ ба экран. ҳоло лаҳзаи бисёр ҳам ҳассос фаро расид. беҳтарин варзишгари сол дар соли 2025 аз рӯи фарзияи формула 55 муайян мешавад. аз ҳамин хотир ҳоло мо ба саҳна даъват мекунем директори генералии ширкати формула 55 Баҳром Подчоев ва ҳамчунин ректори донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Амин Иброҳимзода. Просим вас на сцену. дӯстони азиз, лаҳзаи бисёр ҳам ҳассос фаро расид. ҳоло аз Баҳром Подчоев хоҳиш мекунем, ки исми беҳтарин варзишгари соли 2025-ро ба мо эълон намоянд. Беҳтарин варзишгар дар соли 2025 Муҳиддин Асадуллаев. Лучшим спортсменом 2025 года по версии Формула 55 объявлен
Мухиддин Асадулаев. Наши искренние поздравления. муборак бошад. Чемпиони ҷаҳон миёни ҷавонон дар моҳи октябри соли 2025 дар шаҳри Лимаи Перу ва ғолиби Гранд Слам Душанбе 2025 аст. дӯстони азиз, чанд рӯз пештар ҳам ӯ дар финали Париж Гранд Слам дар вазни 73 килограмм ғолибият ба даст овард бар мизбон ва соҳиби медали биринҷӣ шуда буд. Ин аввалин дастоварди варзишгарони тоҷик дар соли 2026 аст. ташаккури зиёд ва бовар дорем ки дар соли 2026 варзишгарони кишвар ба натиҷаҳои хеле ва хеле баланд доил мешаванд. бисёр бозиҳои муҳим, рақобатҳои хеле ҳам сатҳи баланд варзишгарони моро дар пеш аст ва итминон дорем ки дар мусобиқаҳои дар соли 2026 варзишгарони тоҷикистон шарафи ҷумҳурии тоҷикистонро дифоъ мекунанд ва парчами кишвари азизи мо дар арсаи баланд танинандоз мешавад. Поздравляем всех победителей. Это был невероятный год для нашего спорта. ҳоло дар фарҷоми маросими ҷоизаспорӣ бо камоли эҳтиром ҳамаи ҷоизадорони маросимро барои гирифтани акси хотиравӣ ба саҳна даъват мекунем. Марҳамат. аз директори генералии ширкати Формула 55, муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, котиби генералии кумитаи миллии олимпии кишвар, муовинони ширкати Формула 55 хоҳиш ва даъват ба амал меоварем ки барои гирифтани акси хотиравӣ бо беҳтарин варзишгарони соли 2025 аз рӯи фарзияи Формула 55 ба саҳна бароям. як ҳафт мегӯем дӯстони азиз ба хотири варзишгарони кишвар ва итминон дорем ки сар карда аз бозиҳои соҳили Осиё ки моҳи апрел ба нақша гирифта шудааст то бозиҳои осиёӣ сарпӯшида ки моҳи ноябри соли 2026 года. ба ҳамаи шумо барори комёбӣ дар соли 2026 таманно мекунем. Сеҳатманду пирӯз бошед. До новых встреч!